дар рӯзи дуюм тибқи нақша пеш аз шурӯи рақобатҳо маросими ифтитоҳи мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шиноварӣ доир гардид, ки дар он роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурiyati Тоҷикистон ва роҳбарияти Федератсияи миллии шиноварии Тоҷикистон иштироку суханронӣ намуданд. зимни баромад ҳозирин аз имкониятҳои инфраструктурии Тоҷикистон ёдовар шуда мизбонии чунин мусобиқаҳоро дар кишвар муҳим арзёбӣ карданд. ҳамзамон ҳайати варзишгарону меҳмонони кишварҳои хориҷро ба Тоҷикистон хайрамақдам намуданд. дар мусобиқаи мазкур имрӯз зиёда аз умуман 120 варзишгар иштирок доранд. ҷумҳурии Беларус, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Қирғиз, Федератсияи Русия, ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ду дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон. ки дар мисол дорам, мана хеле шумо шоҳид ҳастед, ки маросими кушода шавӣ буд, ҳама варзишгарон ҳастанд, хусусан меҳмонои мо ниҳоят хурсанд ҳастанд, ки ҳар сол аввали сол мешавад, мегӯем, ки шумо кайба мегузаред, кайба мепурсанд, ки мо омода шавем, тайёр нақшава ҷорӣ кунем, ки аҳамияти мусобиқаи мазкур ин мустаҳкам намуди раводид омодаги дӯстии байни якдигар, таҷрибаи якдигар мешавад. Сол ба сол, мана соли гузашта ҳамин омодагӣ буданд 8 нафар, 6 нафар. Ин сол мана бинед Федератсияи Русия 14 нафар омад, ҷумҳурии Беларус 16 нафар омаданд, ҷумҳурии Ӯзбекистон 21 нафар омаданд, Қазоқистон 16 нафар, 17 нафар омаданд. ҷумҳурии Қирғизистон 6 нафар якум бор дар Душанбе иштирок карданд. ин сол дуюм бор ҳамаги дар таъриха иштирок доранд. баъд аз маросими ифтитоҳ варзишгароне ки дар рӯзи аввали мусобиқа ғолиб омада буданд қадрдонӣ карда шуданд. шоҳрух Баротов дирӯз дар рақобатҳои брас дар масофаи 50 метр маҳорати хуб нишон дод ва тавонист сазовори нишонии биринҷӣ гардад. ман Баротов Шоҳрух дирӯз сазовори ҷои сеюм дар 50 метр брас шудам. иштирокчиён аз дигар давлатҳо омадан, рақобат хеле мушкил буд, вале ман тавонистам сазовори ҷо шавам. имрӯз не фардо ман дар тарзи 200 метр комплекс иштирок дорам. имрӯз ман баромад надорам, аммо фардо ман баромад мекунам. ман кӯшиш мекунам, ки дар баробари ин медал соҳиби як медали дигар шавам. ҳамакнун баъд аз ифтитоҳи мусобиқа ва қадрдонии варзишгароне ки дирӯз ба гирифтани нишонҳо даст ёфтанд, расидем ба нерӯсанҷиҳои рӯзи дуюм, ки оғоз мешаванд баъд аз чанд лаҳза. издиҳоми мухлисони зиёд ва рақобатҳои ибратбахши варзишгарон дар воқеъ иди ҳақиқии шиновариро дар ин толор тараннум мекард. шинои аввал дар рақобатҳои рӯзи дуюми мусобиқа пуштнокӣ дар масофаи 50 метр буд, ки ҳам духтарон ва ҳам писарҳо иштирок намуданд. варзишгарони мо дар ин навъ фаъол буданд ва рақобатпазирӣ нишон медоданд. чизе ки мо шоҳид ҳастем, имрӯз рӯзи дуюми мусобиқа баргузор карда истодааст. мо дар масофаҳое ки имрӯз муайян шуданд варзишгарони бо маҳорат дорем. умед дорем, ки имрӯзан варзишгарони мо соҳиби медал мешаванд. навъи дуюми нерӯсанҷиҳо барои имрӯз намуди шинои баттерфляй дар 100 метр буд. аз ин навъ ду рақобат барпо шуд, ки аз кишвари мо 4 варзишгар ҳунарнамоӣ намуданд. имрӯз рӯзи дуюми мусобиқа аст, ки дар ҳавзи шиноварӣ баргузор гашта истодааст ва имрӯз 13 масофа баргузор мегардад. аз ин 13 масофаи инфиродӣ ва як масофаи эстафетаӣ баргузор мегардад ва мусобиқа имрӯз бисёр хуб ҷараён дорад. рақобатҳо байни варзишгарон бисёр дар сатҳи баланд баргузор гашта истодааст.
албатта мо аз дастаи якачини ҷумҳурии Тоҷикистон умед дорем ки натиҷаҳои хуб имрӯз ба даст меорем. ҳамин тариқ нерӯсанҷиҳои инфиродӣ дар нави озод ба масофаи 200 метр ва брас 100 метр роҳандозӣ карданд. Меня зовут Годаев Ардашир, я выступаю на 7-м международном турнире, проходящем в Душанбе. Я представляю Таджикистан. С гордостью могу сказать то, что мы показываем хорошие результаты. Вчера мы показали отличный результат, я занял первое место. Вот, и на 50 вольной я установил рекорд по официальному результату, но чуть-чуть не хватило до третьего, совсем немножко. Но это стимул тренироваться дальше. Вот, сегодня осталась только эстафета, я надеюсь, мы займем медали. И последний день соревнований, это будет завтра. Так сказать, последняя возможность нам проявить себя, показать наш результат Таджикистана. Надеюсь, у нас все получится. дар охир шинои имдодӣ яъне эстафета 4 дар 100 метр баргузор шуд. ин рақобат дар навъи микс яъне дастаҳои иборат аз духтарону бачаҳо роҳандозӣ шуда буд. дар эстафета дастаҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Беларус, Узбекистон ва Россия иштирок намуданд ва рақобатҳои арзанда нишон доданд. Пользуясь этим моментом, хочу поздравить весь таджикский народ с наступающим 34-летием независимости. И от всей души поздравляю, чтобы она процветала и продвигалась только вперед. Нашей командой второй раз. Мы в марте месяце были в Худженте, тогда мы заняли общекомандное 3-е место. И по приглашению таджикской стороны мы приехали уже второй раз. Эти соревнования нас объединяют. Я очень рад, что мы участвуем. доварон дар ҳар як мусобиқа нақши калидӣ доранд, зеро онҳо масъулияти нигоҳ доштани шаффофият ва адолатро ба дӯш доранд. довари дараҷаи байналмилалӣ сардовари мусобиқа Шерзод Инагамов изҳор дошт, ки кори доварон дар ин мусобиқа хеле олӣ аст ва ҳар нерӯсанҷии варзишгарон дақиқ ва шаффоф арзёбӣ карда мешавад. Эти соревнования уже как традиционный международный турнир. 8-й год мы проводим здесь соревнования. Спасибо Таджикистану, организаторам за то, что проводят эти соревнования. И с каждым годом география стран-участников расширяется. Сегодня уже мы видим, что эти соревнования являются очень популярными, потому что даже по тому, как столько зрителей приехало смотреть, болеть за участников соревнований, мы можем заявить о том, что эти соревнования уже и вправду мирового уровня соревнования. ҳамакнун ғолибони рӯзи дуюми мусобиқа низ муайян гаштанд ва фарду дар рӯзи охири сабқатҳо бо медалу диплом ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ мекарданд.